ман Сиёвуш Ильясов ҳастам, иштирокчӣ дар чандин мусобиқаҳои байналмилалӣ дар намуди дучархаронӣ, ки шурӯъ шуд аз шаҳри Душанбе дар соли 2022 дар ҷоми Осиё ва баъдан иштирок кардам дар шаҳри Ханҷоу дар бозиҳои паралимпӣ дар Хитой ва баъд аз он дар Токиои Ҷопон ва баъд аз он боз ҳам ҷоми ҷаҳон 2024 дар шаҳри Алматои Қазоқистон. мутаассифона дучархаи ман ки кӯҳна аст, дар бозиҳои Ханҷоу ки ман то он ҷо рафтан қариб 1.5 сол тамрин кардам, машқ кардам ва умед доштам ки натиҷаи хуб ба даст меорам, лекин мутаассифона як рӯз пеш аз мусобиқа дар вақти тамрин дучарха шикаст баъзе қисматош. ҳамин ҳолатҳои техникӣ боз дар Токио, дар Алмато бо ман рух дод, ки натонистам ки як натиҷаи хуб, яъне медал ба даст биёрам. мо барои иштирок дар бозиҳои паралимпии Париж 2024 ки дар давлати Фаронса шида мегузарад дар охирҳои моҳи август дархост додагӣ ҳастем ва умед дорем ки дархости мо қабул мешавад ва мо рафта дар он ҷо иштирок мекунем. ва наметавонам ки ман бо ин дучархаи кӯҳна иштирок кунам, чун аниқ аст, дақиқ аст ки натиҷа намешавад. ва ман муроҷиат дорам ба нафароне ки варзиша дӯст медоранд, ба нафарони муваффақ, ба тоҷирон, ба ширкатҳое ки варзишгарона дастгирӣ мекунанд. ба ҳамаи шумо муроҷиат дорам ки то ҳадди имкон агар тонед ба ман як дучархаи замонавӣ дастрас кунед, то ки ман тавонам дар муқобили рақибон истодагарӣ кунаму натиҷаи хуб ба даст биёрам. орзуи ман фақат дар мусобиқаҳои байналмилалӣ иштирок кардан ва медал дастрас кардан аст.